Ассалому алайкум. Нома медони уже хуш омадед ба мини-курси. Медони уже чӣ мини-курс буд? Табрик, шумо ҳамин қадар вақт маро таҳаммул карда дарсҳои исмаи диққати ман якҷоя будем. Имрӯз дарси 10 хулоса ва чӣ гуна Xmind-ро ба як қисми ҳаёти ҳаррӯзаи худ табдил диҳем. Дар ин муддати давом кардани мини-курс мо аз қадамҳои аввал оғоз кардем ва имрӯз шумо аллакай бо имкониятҳои асосии Xmind шинос ҳастед. Биёед як бори дигар чизҳои муҳимро ба ёд орем. Мо фаҳмидем, ки Xmind чист ва барои чӣ истифода мешавад. Бо интерфейси барнома шинос шудем. Аввалин картаи худро сохтем. Миёнбурҳо, клавиатураро омӯхтем, гарчи клавиши. Ёд гирифтем, ки чӣ гуна харитаҳоро бо истифода аз рангҳо ва маркерҳо стайл зебо ва фаҳмо созем. Ба онҳо тасвирҳо, файлҳо, нотес ва гиперлинк илова кардем. Бо темплейтҳо ва сохторҳои гуногуни Xmind шинос шудем. Ва дар охир фаҳмидем, ки чӣ гуна бо истифода аз Xmind ҳадафҳо, вазифаҳо ва лоиҳаҳои худро самаранок идора кунем. Аммо мехоҳам як чизро махсус таъкид кунам. Донистани Xmind муҳим аст, аммо муҳимтар он аст, ки ҳар рӯз аз он истифода баред. Бисёр одамон пас аз омӯзиши курс дигар барномаро намекушоянд. Пас аз чанд ҳафта бошад, қисми зиёди чизҳои омӯхташударо фаромӯш мекунанд. Нигоҳ кунед, да ман шумо да гуфта будам, ки ман пештар пешавае ки мисол худам да як моҳ вақт додаму да 14 рӯз ёд гирифтам, пешаи чанд бор дига вақт дода будам. Иқа ёд мегирифтам, мепартофтам, иқа ёд мегирифтам, мепартофтам. Чӣ хеле ки ту ира мепартоӣ, ана ҳамихе корои ту партофтагӣ мемонанд. Аммо вақте ки корота даӣ мегзаронӣ ба ин мекунӣ, корои ту беҳад пеш мерава, корои ту беҳад зур мешава. Ту мебинӣ, ки дар киҷо рӯз мондӣ, чӣ кора накардӣ, чӣ кор кардан дар кор далшӣ, ҳамаи ваёро мебинӣ ту. Барои ҳамин шумо чунин накунед. Кӯшиш кунед ҳар рӯз ҳатто барои 5 ё 10 дақиқа Xmind кор кунед. Короче, ҳамин ҳар рӯз як кор кунед, ҳамин 5 то 10 дақиқа ҳамин барномаро кушоен, исӯусу ҷиқен, ҳар кор кунед. Ман худам барномаро дар 14 рӯз ёд гирифтам, аз ҳар наворҳои дар YouTube буда, ҳар рӯз аз 10 дақиқа то 30 дақиқа. Ин як навык, як ҳунар мебошад. Ҳамин кор кардан дар Xmind ин як ҳунарае, ҳунари зурае. Ранге ки шумо Instagram да кор кардан ёд мегирӣ ва як ҳунарае, бо дигараш ин ҳам ҳамихелае. Масалан, нақшаи рӯзи худро тартиб диҳед. Ҳадафҳои якмоҳа ё яксолаи худро нависед. Идеяҳои нави бизнесро ҷамъ кунед. Нақшаи сафар, буҷет ё харидҳоро тартиб диҳед. Ҳатто агар шумо китоб мехонед ё видеои омӯзишӣ тамошо мекунед, кӯшиш кунед мазмуни асосиро дар Xmind ҷамъбаст намоед. Бо ин роҳ шумо маълумотро беҳтар дар хотир нигоҳ медоред. Ман ба шумо боз як маслиҳати касбӣ медиҳам. Барои ҳар як самти ҳаёти худ як майндмапи алоҳида созед. чиро дар назар дорем? Масалан, бизнес, кор, оила, молия, ҳадафҳо, омӯзиш, лоиҳаҳои шахсӣ. Бо ҳамин тарз тамоми ҳаёти шумо ба шакли муназзам ва равшан ташкил мешавад. Шумо кор бо барномаро оста оста ёд гирифтан мегиред ва дар зиндагитон истифода бурдан мегиред. Нигоҳ кунед, да ҳамин ҷа, мисол да бизнес мо уже нишон додем чӣ хеле. Да кор неми кори ҳамарӯзае ки ҳастен, ку да ягон ҷо шумо мумкин оили қатиед. Аввал шумо нигоҳ кунед, ки ҳамин охирони, ҳамин паталоки ҳамин кори шумо чияе? Баъд нигоҳ кунед, ки дар ҳамин кори шумо кияе ҳамон хели паталок? Ҳамаша нависен дар карта, нависен ки ҳамихе, баъд нависен, ки шумо то чанд сола метавонед ҳамун доходи ҳамун одамо, ҳамун қадар влияние ва ҳамун қадари ҳамун нафар да бирасед. Нависен, ҳар рӯз дар болои ҳамин кор кунед, чӣ хел тезтар кунам, чӣ хел тезтар бирам, чӣ хел ин хел кунам. Баъд оилатонро менависед, мисол ин хели коро дорем, ин ҷа бача мисол садик мерава, ин қаи сум мерава расход, ин хе меша, бо дар ҷа отделни расходҳои ҳамавақта, мошина расходча менависед, хонара расходча менависед, ҳар чиза ҳамихе менависед, отдели мекунед. Ба ҳадафҳо, ҳар хел плано, цело, дигар чизо мешава монда. омӯзиш, ягон чиза меомӯзем, ку ана ҳамихели картае да ки мо нишон додем, ҳамихел да вая бугзаронем, болои ҳамин карта биёрен ша. лоиҳаҳои шахсӣ, ҳар як проектое ки ҳастае, шумо кор мекунед, шумо ягон чиза ҳастен, метавонед ана ҳамихели карта тайёр кунед вайда. хатона мисол фаҳмен, баъд ай дурӣ нигоҳ кунед, ки ҳамин корҳо да чӣ гап рафтӣ сай вообще. Ай рӯи вақте ихе месозен, шумо
управление карда метонен ҳаваи чиза. Вақте хеле несте ҳамаш аралашай неправильняй. Дар хотир доред, одамони муваффақ маълумоти зиёд надоранд, балки маълумоти худро дуруст идора мекунанд. Дидаин идора, инами гап да идора карданай, управление бидаги чиз. Xmind маҳз барои ҳамин сохта шудааст. Он ба шумо кӯмак мекунад, ки фикрҳои худро тартиб диҳед, қарорҳои беҳтар қабул кунед, вақтро сарфа намоед ва бо нақшаи равшан ба ҳадафҳои худ расед. умедворам, ки ин курс барои шумо муфид буд ва аз имрӯз Xmind ба яке аз воситаҳои асосии кор, омӯзиш ва рушди шахсии шумо табдил меёбад. ташаккур барои тамошои курс. ба шумо дар ҳама корҳои ояндаатон барори кор, идеяҳои нав ва муваффақиятҳои бузург орзу мекунам. то дидор, паноҳтон ба худо. дарси 11 дарси рекламавӣ мешавад. шумо мебинед, ки чӣ хел ман бо Xmind пул кор мекунам. дарси 11 хидм да баёд кардагим. нашод ҳамин чиз як бор дига бифаҳмонамтона. илтимос ҳамин курсано дида нагирен. ира ма хидм беҳад бисёр кофтагием дар борааш маълумото, беҳад бисёр зада омадагием, ки моро амбассадор қабул кунанд, бисёр шапушапишидаги дай байн. мехоҳам, ки ҳамаи шумо да барори кор бихоҳам. мехоҳам, ки ҳамаи шумо проектотон да профессионал шавен, тоҷи корам пеш бираванд, ба пеш Тоҷикистон дар ҳақиқат бишава, корои ҳамамон да баракат пайдо шава, профессионал шавем коромондаву сумомон чанд маротибагӣ зиёд шава. мисол ҳозир як маротиба ягон 5000 кор мекунен, худо 10000 сомон кор кунен дар ҳамин давоми сол уже. 10000 15000 шава, 15000 22000 шава. ана ҳама хелшида ангира. паноҳи ҳаматон ба худо. ҳатман истифода барен ин курса. саломат бошед.